ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор якчандта мошинои нав қабул кардем ки пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо давомахали мошини фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои реклама бошад, маромат, сурат ва маълумот чоро кунем, дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навор ҳастаи ВАЗ 2106 Toyota Corolla ва мошиное ки аз территорияи Россиям рӯи кардагӣ дорем ва опелои хечбек, опелои караван. дӯстони азиз, мошинои советски ҳам ҳастаем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор ҳастанд. мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкашто мекунем. дӯстони азиз, курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 159 сомонӣ, яъне ки камтарак боло хистагӣ ҳастаем. агар то видео буромадани моро агар нафурояд, яъне ки курс камтар дига боло шудагӣ ҳастаем. кадометон ки хай бохӯен, як бор дига фаҳмида гирен. навора сар мекунед, то охираш тамошо кунед. маромат рафте. якум мошини фурӯшии имрӯза ҳастаи бадро Mitsubishi Spark ҳастаи ки соли барои 2001 солае ки судишвориш бензини холӣ. авбио мотораш прасо 1.6 литр, коробкаш механика, сайстаи мошини бадрон беҳтарин. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд 100% дорад, кондитсионер, электропакет, 4 баллон нав. хоб, мошини бадрон дар территорияи Москвада қарор дорад. ин мошини бадрон ҳам алиши ҳаста, ҳам вариантҳои фурӯшӣ ҳамаша фаҳмода метиҳем. дар кузофи караван ҳастаи бадро ки Mitsubishi Spark ҳам хали ном доштаи универсални кузофай. мотор мегӯяд прасои хадавои кадагӣ, мотораш нав ҳастаи, коробка ҳамаш беҳтарин бадрон ки ҳама ҷош кор мекунад. дар Москва мегӯяд соҳибшон айни ҳол Москва, Одинцовский район мегӯяд горки 2 ҳамихел маълумот. ҳамагӣ бо нархи 190 000 рубл мегӯяд нархша, бо арзонтара мешавад. ба ягон мошино дар Тоҷикистон буда алиш мекунем, мегӯяд ягон опелои каравана, опелои седана, хечбека хай вариантҳои худтона пешниҳод кунед. яъне любой намуд мошино кати алиш мешавад, фақат шумо вариантҳотона пешниҳод кунед, кадомеша худашон қабул кунад. кадоме ки агар дар Москва мехоҳед мошина арзонтара мешавад. ҳама ҷош кор мегӯяд ба любой намуд мошин вариантҳои худтона пешниҳод кунед, кадомеша худашон махоб кунад. яъне ки ин мошин ба мошини Тоҷикистон буда алиш мешавад. ин мошин бадо дар Москва ҳозира. хайна рақамошон ҳаста. якумаш T3 мегафон ҳаста, мегафоила пайваст дора кор мекунад ва дуюмашон рақамҳои расмӣ ҳаста ки дар ин рақамошон WhatsApp пайваст дора. дигар маълумотша маромат гирен. ди мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бадрон ВАЗ Нива ҳаста ки мошинои советски сайсениш нахадо бо нархи бениҳоят арзон. соли барои 1984 ҳаста ки судишвориш бензини холӣ, авбио моторош 1.6 литр, коробкаш механика, сайстаи мошини бадрон нахадоай. соли мошинам агар кӯна бошад, бадрон мошина ин хел набирем, мошинча нахадоай айҷош заводи мешавад, меравад мебияд. 4 баллон мегӯяд 80%, хадавои нав кадаги бадрон, аккумулятораш пачкай. баллон мегӯяд як чанд моҳ пеш гирифтаги ҳаста ки 80% ҳастай. 4 диска хай салоншам нормалняй барои ҳамин сайсияни соло насода. дӯстони азиз, дастрошнам мегӯяд пул дар кӯна мефурӯшад бо нархи 7000 сомонӣ бадрон ки боз ягон сомонша муомила мекунем. ин мошин дар ноҳияи Файзобода қарор дорад. мошинча нахадо мегӯяд заводид мешавад, омадаи раднои краскам хеле савзай. якум рақамо мегафон ҳастай кор мекунад ва дуюм рақамошон тисела ки инашам кор мекунад. ҳар рақамошон бисёр соат кор мекунад. нархи мошин бениҳоят арзон ки 7000 сомонӣ. ба кадоме шумо ки маъқул аст маромат занг занед, мошинчаи арзона ай даст натем бо арзона мешавад. лайкора гузонед ва навори моро дар WhatsApp, имо, Instagram чизи доред подписаш кунед. саи мошини фурӯшии навбатӣ ҳастаи бадрон Nissan Maxima ҳаста ки светои серебристи соли барои 1998 ҳаста ки судишвориш бензини холӣ. авбио мотори 1.6 литр, коробка автомат, сайстаи мошини бадрон нахаду. салон тоза, 4 диска, 4 баллонои 80%, электропакет, кондитсионер. мошинча мегӯяд нахада, фақат мегири газ метиҳӣ. ягон ҷош камбудӣ надора, мегӯяд беҳтари сайстаи омада бинем. айни ҳол қарор дорад дар шаҳри бохтар ва фурӯхта мешавад бо нархи 30,000 сомонӣ бадрон ки бо арзонтар мешавад ва вариантҳои алиши ҳам дорад. метавонед ки вариантҳои худатона пешниҳод кунед, кадомеша худашон интихоб кунанд. коробкаш автомат сайстаи мошин нахаду аз пеш омада бинем, мегӯяд мошин дар шаҳри бохтар Қурбонтепа бо арзона мешавад. рақамо мегафоншо позитсияни кор мекунад. вариантҳои алиши ҳам дошта бошед, любой намуд мошин кати пешниҳод кунед, кадомеша худашон
интихоб кунад. Маравод дӯстон азиз, мошинчаро ай даст натиҳен ва маълумотои пурра ва айниқша аз рақамошон гирен арзона мешавад. Агар шумо дар охали мошинаи фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад, сурат, маълумот, адрес, рақамотон ҳамаашон айсароӣ кунем, мо эълонда рекламада мегузорем. То охираш тамошо кунем. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро Opel Astra F аст ки дар кузофи хечбек светои сафед. соли барои 6-1994 аст ки неки ранги сайсерои 95 бадро ки мошинча нахаду. Бензин газ ҳар дош кор мекунад, 10 литр да мегад, 80 та зиёд мегардад. Мотор мега прасто 1.6 литр, коробка механика, сайстани мошин мега нахаду беҳтарин бадро ки ягон камбудӣ надорад. Радной краска мегад сафед, ду балони мегад пешаш мегад наваса, ду балони ахибуш мегад миёна. Хадавои кадаги аст свети радной мегад соҳибшон 4 диска ва дискови рамашка нимхали сайсина бадрон. Опшин мошинча мегад нахада бисёри бачиш намекунем, хай омада мегад аз пеш бинем ки мошина ҳуҷҷатош бадрон будшидаги ҳуҷҷат мекунем. Мошина уже ҳуҷҷатош будшидаги аст. ин мошин дар шаҳри Душанбеи пойтахт, яъне ки дар 46 микрорайони шаҳри Душанбеда қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 24000 сомонӣ бадрон ки нархи арзон бо ҳамирам арзонтар савдо када метиҳанд. Opel хечбек бадрон ки кагнада тоза каста ки срош мега сумда курай. Якум рақамошон аст Мегафон Тоҷикистон аст кор мекунад ва дуюм рақамошон номерои Россия аст ки ҳам рақамо кор мекунад, ҳам дар ин рақамошон бадрон WhatsApp пайваст доранд. алиш намешавад мегад то қасуми холӣ арзон мекунем мегад, неки алиш намешавад илтимос беҳуда мегад нороҳат накунем ва одами коргарам беҳуда мегад занг назананд. Фақат барои одамони харидор арзон мешавад. маҳрамат дӯстон азиз, дигар маълумоти пурра гирен мошин дар Душанбе. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон бояд таги аст ки Opel Astra F аст ки дар кузофи караван универсалним. соли барои 6-1993 аст ки бензин газ ҳардош кор мекард, моторош простой 1.6 литр, коробкаш механика простой, сайсани мошин баъдро нахаду. 4 балонаи 60%, 4 калпак, салоншам средняй, радной краска мошин мегад дар нархаш мегад арзанда баъдро ки бо сум дар кӯла мегад арзона мекунем. ин мошин қарор дорад дар ноҳияи Хуросон ва фурӯхта мешавад бо нархи 17000 сомонӣ баъдро ки боз муомилаи хубам дорад. ин ҳамин рақама Мегафон шуда пайсияни кор мекунад барои одамони харидори наличи бо ягон сом муомила мекунанд. 93 сола ки 17000 сомонӣ дар территорияи ноҳияи Хуросон. Фақат барои одамони харидор мегад маромад тамос гирифта маълумотча метиҳанд. дӯстони азиз ва баъдрони азиз, ҳамин лайкотон назарен даряқ надорем чӣ мошине ки ба шумо дар кораем дар комментария нависед. мо албатта дар видеои оянда ҷудо када баҳри шумо видео када пешкаш мекунем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдрон шашум мошини фурӯшӣ аст ки ВАЗ 2106 мошинаи советский. соли барои 6-1989 аст ки сӯзишфурӯш бензини холӣ, объем моторош 1.6 литр, коробка механика, сайстани мошин бадрон нахадвай. мошин мега хай кам мегад меличовка кор дора, баъзе ҷош мега сарапи надора, радной краска, салон тоза ҳай. хай мошин як кам тарак мегад меличовка мисол дора яда ҷош сарапи на хои намхи ҳай мека мегаден нахои намекунед. опшин камтар расход дорад. айни ҳол қарор дар шаҳри Панҷакент ва фурӯхта мешавад бо нархи 5000 сомонӣ. одамоне ки наличи сумкати мегирад бо арзонтарам мешавад мега ина рақамои тисяшон кор мекунад. ба кадом дӯстоне ки аз территорияи шаҳри Хуҷанд Панҷакент ҳамин хел мошине ки лозим бошад маромад занг занен. кадоме ки хай ай дигар шаҳрҳо бошад мо рафтам агарам бинад. ин ҳамин рақамошо тисяла кор мега мошинча нахаду неки хай мегад меличовка кор дорад. маромад дигар одами маълумотча аз соҳибашон гирем. мошини фурӯшии навбатӣ аст баъдро ҳафтум мошини фурӯшӣ аст ки Daewoo Lacetti светои серебристӣ. соли барои 2008 сола ки бензин газ ҳардош кор мекард, моторош простой 1.6 литр, коробка автомат, сайстани мошин бадрон беҳтаринай. радной краска аз худаш номерош транзит, кондиционер, электропакет, фарош нав, краскашам беҳтарин мегад, сарапи надорад, мошин кожаний салон, монитор ҳамаш 100%. омада мегад мошинчара бино мегад тозага напа нава мегад мошин хеле ки дасти як одамда гаштага бо хай як бор дига аниқ када гирен. ин мошин баъдо дар территорияи Душанбеи пойтахт қарор дорад ва фурӯхта мешавад бо нархи 33500 сомонӣ бо арзона мешавад. 2008 солай.
одамоне ки наличи сумкати мегирам мега соҳибош арзон мекунем мега срошна сундар курай марама дигар маълумоти пураша аз соҳибашро гирен. Дӯстони азиз, аз территорияи ҳамин Тоҷикистон аз куҷое ки шумо дар мошин дар корае дар комментария нависен чӣ маркаи мошине ки дар кор бошад нависен. Мо агар ки ёфтем албатта бари шумо видео карда пешкашдон мекунем. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аз саёҳбардорон Toyota Corolla ҳастад ки светои сафед. соли барои 2006 солае ки тоқа бензини холӣ мотори просту 1.6 литр коробка автомат системаи мошинбардорон беҳтарин аст. мошин мегӯяд кондитсионер электропакет ҳуҷҷатам дорад. системаи мошин мегӯяд беҳтарин аст. ҳамаш 100%, 4 диска 4 балонаи 80%. кондитсионер мегӯяд беҳтарин аст. пачка мегӯяд кор мекунад. ин мошини баъдо мошини душанбе ҳастад ки нархша гуфтесай 58 неки нархшод арзон кардан ягон чи нагуфтияд. мумкин нархи ахирошай мумкин ягон сум арзона мекунанд. одамони харидори кан карда мегӯяд занг зананд. 58 баъдро рақамошо масалан мегафон мумкин ха ягон 500 сум 1000 сум мегӯяд мумкин арзон кунанд барое ки 2006 солае ки нархша бениҳоят арзон аст. марҳамат дигар маълумоти пураша барои одамони харидор занг зада пурсед. дӯстони азиз, шумо дам агарам хариди рекламаҳои мошино, рекламаҳои хонаҳо, квартира, чизе ки набошад барои фурӯхтан, марҳамат сурат маълумотшо мекунем. мо дар видеои оянда фурӯшда албатта мегузорем. дар имрӯза наварам мошини фурӯшӣ пешкаш кардем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.